ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии Беҳрӯз Набиев яъне Баронро пешкаши шумо мегардонам. Барон кай ва дар куҷо ба дунё омадааст? Ӯ оиладор ва соҳиби чанд фарзанд аст? Ва сабаби ҷудо шудани Абдурозиқ ва Барон дар чист? Ин ва дигар маълумотҳои навро аз ин видео фаҳмидан метавонед. Пас то охир тамошо кунед. ҳатман дар канали Ишқи Нотамом обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. Пас аз тамошои видео фикрҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед ки навори оянда ҳаёти киро фаҳмидан мехоҳед. Набиев Беҳрӯз 23 майи соли 1992 дар ноҳияи Шурободи вилояти Хатлон ба дунё омадааст. Дар оила 6 фарзанд, 4 писар ва 2 духтар мебошанд ва Беҳрӯз фарзанди калонӣ аст. Падараш Наби Шариф дар вазифаҳои баланд кор кардааст ва ҳозир дар кумитаи андоз кори худро идома дода истодааст ва модараш бошад хонашин аст. Барон аз хурдӣ ба санъат завқ дошт. Аз соли 2010 ба репхонӣ машғул шуда, то ин дам бисёр репҳо пешкаши мухлисонаш кардааст. Худи Барон мегӯяд сабаби репер шуданаш ягон духтар ё арӯсаш нест. Ӯ танҳо ба реп хондан завқ дошт. То соли 2019 Барон ҳамчун шоҳи репи сиёҳ машҳур буд. Репи сиёҳ гуфта, яъне андеграундро дар назар дорам. Барон пешвақт бисёртар репҳои андеграунд мехонд ва ҳоло бошад репҳои ошиқӣ ҳам бисёртар хонда истодааст. Репҳое ки Баронро машҳур ва ба мардум муаррифӣ кардааст, ин репи Ты Гарени ба маззаи, Ду Соҳил, Душанбе Мада Париж ва репи Дунё мебошад. Чӣ хеле ки медонед, Барон Абдурозиқро ба шаҳр оварда бо суруди клипҳо сабт мекард ва тамошобинҳои онҳо ба миллион расида буд. Аз аввал Барон Абдурозиқро дастгирӣ кард ва ин қадар пешравиҳояш он зиёд шуд ва баъд Абдурозиқ ҳам сабаб шуд ки Баронро боз ҳам одамони зиёд шиносанд. Ман фикр мекунам канали Авлод Медиа қариб 50% мухлисони Абдурозиқ ҳастанд. Ин фикри шахсии ман аст дӯстон. Шумо чӣ фикр доред? Марҳамат дар комментария нависед. Фаромӯш насозед ки Абдурозиқ аз Барон ҷудо шудааст ва дигар бо Барон кор намекунад. Сабаби ҷудошавии онҳо албатта ин пул аст. Айни ҳол Абдурозиқ бо арабҳо ҳамкорӣ карда истодааст. Худи ҳозир дар соли 2022 Барон оиладор буда, соҳиби 2 фарзанд, 1 писар ва 1 духтар мебошад. Ҳама клипи репҳои Барон тавассути YouTube канали Авлод Медиа пешкаши мухлисонаш карда мешавад, ки зиёда аз 539 000 обуначӣ дорад ва дар саҳифаи Инстаграмаш бошад 797 000 обуначӣ дорад. Силкаи Инстаграм ва YouTube канали Барон дар описанияи видео. Марҳамат дар омада обуна шавед. Инак дӯстони азиз, навори моам ба анҷом расид. Боварӣ дорам як камеам бошад маълумоти наве ба шумо пешкаш кардам. Худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.